яқин эс қин бадқаскори бади ҷудоӣ яқин ҳоли ман ҳаялам пишти ханда ба ҷои яёрзуҳон барбодра фарзандам намешнава алабта рафти сари раи хушбахтӣ монди санги яламта қаламта рӯи қоши чиндагир медавонӣ ҳарӯз овозаи маи ҷавонон айтай парис мо бар қасди якдигар хидмона дар азоб мондем масқати ю дидум алам кад бад морам печондем дарде пуфкуну сарте дуда сини осмон дар дига қичоқи чи мара шикасте дастом донма мурдум рӯзе биган шонда ти хондана бас кард шона шоҳона мас кард шона ҷононаш бас кард шон ба сад аламре мехон барои як ишқи туфтаау дар ишқиш туф кард ба шон гирифти пуф кард бад аламша нақл кард ки гарми нади дар бағалат хича ба оби майгарда дошиқи кам бағалат ба ғамат хича хирсан кард ба ному номша балам танаш карди ки хита бикан ба толи стакан отулом кам бадине ки набади вақти ларзанда наёдига озилом кам хандаи фарзанда як хандаям умайда ҳакои бедандонашоне сата тувори ишқда боло медона дига барақса дар байни мардум намесӯза ҷигар ба зарар нетути аллови макас яки тар ишқам як даврай ранги як пуфай натури мегузаштай натури рост гуфтай зиря пуфкемай пуштат зиря рехтемай пуштат ишқи дофай пуштат намерам синат мекнам пуштма неки зарарат мондай то ҳозира кайфием ма одами пусти хуни неовива алафием ишқ неки ты бурди қариб мара то таги дора идов мара сарте бура биқаб дига ошиқора хуш ба ҳолоде бародар то нести канда ишқит хотири фарзанда диди канди ишқе ки киштад ма хотири ки фаромӯш кунам уира нашнидам май ҷон безор шидам неки намурдум дазл дур куналам тамон муҳаммад зангира неки тарси киртай сафед пеши раҳмам мегира вуҷудум пури дардай безор шидум май гуфтан намехостум михешам неки марам рост кардум пуфка пеши чашмам торик шид неки нарафа ёдум ма хотири ушида саломати май даст додум имрӯз дарди хидмат барот мегум ба алама май довда хунумтар мекунам ноги қалама хуни мазаролуда чи дар кор зинда монданам чи дар кор орзуи беҳуда чи дар кор туй карданам май дунё чизе намехом ту боварам ки баста орзуи хонадор шиданам да модарам аваста ма хидм намехом касера кинум умедвор ма даи дунёи фони наумеди умедвор аи дунё мерам и дар мехира сарма ма дар дилам мекишум ишқи тираву алама идов биё намегум идов дига гада дилмай ма интихоби мо накам интихоб ка манзилма муҳаммад ишқи покша дарони гул мебара аты гуфта ухунак нахира ғавсар ки курпара ман мерам ба ту биё аниқин ки гунаҳгорай кӯи